Вазифаи ма тарбия кардан аст. Шумо дар ин он самтҳо ёрдамчии роҳбари давлат ҳастед. Ман инам як деҳаро вай мисол овардам, як вақт семинар кардаист. Манам деҳаи, манам меҳмонхона кардаанд. Чанд меҳмонхона шуд дар онҷа? Дар як деҳа сета меҳмонхона. Соҳибкоро кардагианд. Соҳибкорои ҳамун деҳа. 4 та 5 та корхонаи саноатӣ. Мактаб сохтесиян ҳоли худашон. 6 та 8 та хонаи баландошёна. Ман санги асосша як сол шуд. Соли гузашта, як сол шуд. Соли гузашта буда? Хишти асос мондем. Дар деҳа. Маркази ноҳия не, дар деҳа, як қишлоқ да. Мегем намешавад. Барои чӣ намешавад? Соҳибкоро қатъи ҳамкорӣ кунед. Соҳибкоро қатъи бо мегӯям ҳамкорӣ кунед. Кадомиш дар берун даъват кунед. Командировка гиред, равед ягон шаҳр, ноҳия ки бошанд, ҷамъшон, қатъишон суҳбат кунед. Зодгоҳшон номус набиёред. Мактабҳоро ман вақти таъмири мактабҳо аст. Мактабҳоро таъмир, тармим ки бачаҳомон меравад, фарзандҳомон меравад. Мактабҳоро аҳамияти аввалин дараҷа тиҳед. Муассисаҳои табобатӣ ҳастанд, соҳаи тиб. Та чизе ки давлат кардааст, ки шумо ин тарафша бинед. Данғарада чанд қа мактаб сохтем? 37 та? Бале. Муассисаҳои тандурустӣ? Намояндаҳои ҳукумат гӯш кунед. 40 та. 38 мактаб, 140 километр роҳҳои асфалт, 200 зиёда аз 200 километр сангфалт. Ҳамира гап за ҳисоби ки? Ина намояндаҳои ҳукумат дар шаҳру ноҳияҳо. Фаҳмиден охи? Раиси вилоят ҳамихел охи? Ҳамихел аст, ҷаноб Олӣ. То ҳозира бо сохтмон рафта истодааст. Баъзан деҳода. Аз деҳаи Қули Сифён 28 километр, 30 километр то маркази ноҳия. 40. 40 километр. Дар зимистон умуман ягон каса одами мариз мешид, таваллуд мекард, оварда наметавонад, аз маркази ноҳия оварда наметавонистанд. Роҳ надошт, роҳи лой, барфу борон мезад, тамом. 6 моҳ дигар баста буд. Дар ҳамонҷо касалхона сохтанд, таваллудхона сохтанд. Дар ҳамонҷо табибо 15 кард. Дар ҳамон деҳа, маҳал чанд деҳа дар ҳамонҷо вай мекунанд, истифода мекунанд. Чӣ қадар кори савоб шуд? Ё дар деҳаи мана чиз Гумсу мактаб набуд, муассисаи таълимӣ набуд. Кӯшиш карда модакор соҳаи маориф, тандурустӣ, масъалаи коммуникатсия, роҳҳо, об дай кунем мешавад. Даври шӯрои вай ки ман хоҷагида кор мекардам, 65 километр об бурдам. Дина мара нишон додам, ҳавзи аввалин кардагӣ та сари тепа. 65 километр. 20 водовоз об мекашид, намерасон. Об набуд. Як хоҷагии калон, қариб 7000 аҳолӣ набуд. Водовоз қатъи аз Сангтуда об мекашида меоварданд. Сагшам об буд, говшам об медодӣ, одамшам об медодӣ, ҳамаш оби кашида. Баъд ҳамин нақша кашидаму рафтам. Сиро мекарданд. Қариб вилоята бурда, буйрода муҳокима карданд, ки чи ва минои мо буромада республика рафтем. Вилоят дарак наёфт. Ман пул овардам, кора сар кардам, баъд дарак ёфте ки шумо аз болои сари мо рафтену худтон мустақиман бай кардед. Ман кор кардам. Ина бирем кинем, мардумона боша қатор мекунем, дар идоратонда бирем биёрем, об биёрем. Ҳамун солҳо асфалт кардани даруни қишлоқ афсона буд дар Данғара. Вале баъзан кӯчаҳош ҳамун асфалт мондагӣ аст. Пулша то ҳозирам надодам. Начали ПМК аст. Чида Хуросонда кор мекард, ҳозир шаҳрда нақлиётда кор мекунад, роҳ коммуникатсияра. А? Роҳсозон, бале. Бале. Яъне завқ доштанд дар кор. Ҳама кор бо мегуфтона бачаҳо. Баъд вақтиш мерасад, дигар ҳасуд мехӯред, дигар суд надорад. Ҳастем, завқ дошта бошем вакини. Барои худтон кунед, барои мардум кунед, барои ватан мо мекунед. Куҷоеда бошем, мековам, меёвам, раҳматон мегӯям. Фарзандотона ҳурмат мекунанд. Мегӯянд бача фалонча раис аст. То ҳозир дар мо мегӯянд, ҳамун хоҷагии модар Шариф Ширин гуфтари раис. То ҳозир фарзандо ҳамуро мардум ҳурмат мекунанд. Ин боғи Шариф Ширин, ин мактаби Шариф Ширин, раи коркардаги Шариф Ширин. Бобои Миралиро мегӯянд. Ҳамин хел омада рафта рӯза кур кардан хубаш накунед. Агар натавонед накунед, ҷора холӣ кунед. Ҳамин равем пеши соҳибкоро ҷамъ кунем, вай кун ки бародар инам хел аст, ҳамин хел аст. Ина домулло ҳастанд, ино ҳам доранд имконият, даромади дигар доранд. Имом хатиборо ҷамъ кунем, баъзан муассисаҳои то мактаб ё ки мактаба таъмир ша, агар мактаб сохта натонанд. Сафарбар кунем ҳама. Ватан ки ватани ки аст? Ҳамун деҳа деҳаи ки аст? Хоб, зодгоҳи ки аст? Намира раисон шумо аз роҳбаро вобастагӣ дорад, ҳама зина роҳбар вобастагӣ дорад. Агар мо шумо нангу номус накунем, Тоҷикистон пешрафта намешавад. Канали мо дар сомонаи YouTube ҳамнаво обуна шав ва аз видеоҳои нав бохабар бош.